шабакаи салом алейкум тақдим мекунад. волидайн душворӣ мекашанд барои тарбияи фарзанд. пас як луқма партои бар шумо. мехоҳӣ фарзандат баодоб бошад, ибодат кунад, пас худ баодоб бош ва ибодататро дар вақташ гузор, чун он туро дар ин ҳолат бубинад ва дил бандад. бисёр фарзандонамон дурӯғ мегӯянд. хоҳӣ ки фарзандат рост гӯяд, ту худ дурӯғ нагӯй ва фарзандатро ҳангоми содир кардани хатое ба иқоб сахт магир, чунки иқоби сахт ва бими ҷазо фарзандро ба дурӯғгӯӣ водор месозад. хоҳӣ ки фарзандат роздор шавад, ба ӯ сирреро бигӯ ва насиҳаташ кун ки онро нигаҳ дорад. масалан бигӯяш ки ҷони падар ё ҷони модар, барои бародарат ё хоҳарат баъди як ҳафта фалон тӯҳфаро меорам. ин сирро фош макун ки сиррест миёни ману ту. ва ҳангоми додани ин тӯҳфа бигӯ ки фалон фарзандам ин сирро медонист. баъд мебинӣ. хоҳӣ ки фарзандат амонатдор бошад, ӯро дар ин рӯҳия бипарвар ва шолудаи қолабҳои амонатдориро дар зеҳнаш ва рафтораш бере. барои ҳар яке фарзандонам маблағе биде, пулшон биде. барои ниёзи рӯзгори худ истифода баранд. сипас аз яке онҳо ба навбат барои 2-3 рӯз қарз бигир ва пас аз мурури замон қарзро баргардон ва дар бораи қарзу амонатдорӣ пандаш биде. бисёр ҳастанд шикоят мекунанд қарз медиҳем, қарзмонро намедиҳад. аз худи хоҳӣ ки фарзандат бо хислати далерӣ ороста шавад ва аз асорати тарс бираҳад, кобуси тарс ва сиҳбарии ину он аз фазои хона бихи бизудой. ва зинҳор фарзандони меҳинро дар назди фарзандони кеҳин сиёсат макун ва даст барои заданашон баланд масоз, ки тарс дар чун ниҳодашон ҷой шавад, тарсу гардад ва як умр дар зиллати тарсгӯӣ монад. ҳамчунон бош ки фарзандат ҳам дӯстат дорад ва ҳам эҳтиромат кунад. барояш дӯсте бош ки рози дилашро тавонад бо ту бигӯяд ва он масофаро нигоҳ дор, масофаи падарӣ ва писариро. шуморо дӯст медорам. худро эҳтиёт кунед.